барои шумо беҳтарин наворҳо дар канали тарбиявии Самардин ТВ. салом мегӯем ба ҳамаи онҳое, ки айни ҳол моро тамошо карда истодаанд. ба номи худованди бахшандаи меҳрубон. дарсҳо аз китоби таҷвиди Қуръони Карим. мавзӯъҳои ин дарс: сокин ва нуни сокин, қоидаҳои нуни сокин ва танвин. сокин чист? ба болои ҳарфҳои беҳаракат гузоштани ин аломати даврамонандро сокин меноманд. мисол: нуни сокин чист? ҳоли беҳаракати ҳарфи нунро нуни сокин меноманд. нуни сокин ва танвин чанд қоида дорад? ҷавоб: нуни сокин ва танвин 4 қоида дорад: изҳор, иқлоб, ихво ва идғом. изҳор. ҳарфҳои изҳор чандто ва кадомҳоянд? ҷавоб: ҳарфҳои изҳор 6 то ва инҳоянд: ҳамза ҳ, айн ҳ, ғайн х. қоидаи изҳор: агар баъд аз нуни сокин ва ё танвин яке аз 6 ҳарфҳои изҳор ояд, нунро изҳор равшан карда хонда мешавад. мин хавфин ғафурун ҳалим. мин хавфин ғафурун ҳалим. иқлоб. ҳарфҳои иқлоб чандто ва кадомҳоянд? ҷавоб: ҳарфҳои иқлоб 1 то ва он ҳарф б мебошад. қоидаи иқлоб. ҷавоб: нуни сокин ва танвин дар вақти бо ҳарфи б рӯ ба рӯ шуданаш нунро партофта ба ҷояш мим оварда хонда мешавад. мин баъди самиъун басир. мин баъди самиъун басир. саволҳои дарс: сокин чист? нуни сокин чист? изҳор чист? иқлоб чист? ҳарфҳои изҳор, ҳарфҳои иқлоб. ба канал обуна шавед ва аз дарсҳои дигари таҷвиди Қуръон бохабар шавед. худо ёру мададгоратон бод.